ҳамаи модарон, падарон орзу доранд фарзандонашон ба мактаб рафта илму дониш биомӯзанд ва ҳамаи кӯдакон орзу доранд ки ба пои худ роҳ бираванд. Вале афсӯс, бо хости Аллоҳи меҳрубон мешавад ҳамаи ин ҳодисаҳо. Ассалому алайкум падарон, модарон, акаю хоҳарон. Ба мо як оила аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ муроҷиат ва хоҳиш карданд ки ҳамин ҳодисаро ба шумоям расонам. Сумайяи нозанин 6 сол дорад ва ба бемории фалаҷ гирифтор аст. То ҳол на гап мезанаду на роҳ мегарду ва ҳатто на хӯрок хӯрда метавонад бе ёрии модараш. аҳли ин хонавода ба ягон ҷой нарафта намонданд, вале афсӯс бо камбудии шароиташон имрӯз ба дастгирии мову шумо сахт эҳтиёҷ доранд. касоне ки ин наворо тамошо мекунед, илтимос дар ҳаққи мо гапҳои ноҷо назанед. дасти кӯмак расондан надорӣ, ҳамин наворо ба дӯстону наздиконатон равон кунед, шояд онҳо ба ёрии хонавода расанд. модар мегӯяд дигар шароиташон намерасад ки ба бемористон раванд ва имрӯз аз паст будани шароиташон аз ҳамаи мову шумо хоҳиши кӯмак карданро хостанд. мо тасмим гирифтем дар номи ин оила як корт кушоем. корти мазкур ба номи Исмоил тааллуқ дорад. касоне ки аз аҳволи инҳо пурсидан мехоҳанд, рақамҳои боварӣ дар рӯи экран ҳаста. дӯстони азиз, чӣ қадар хоҳиши кӯмак кардан доред, марҳамат ин ко ба ин номеро корти Душанбе Сити пайваст аст.